Мо дар кафеи М ҳузур дорем. Челленҷи имрӯза дастғолкунак. Алиҷон ва Шамил, шумо тайёред? Рафтем. О, офарин, офарин, Алиҷон хеле хуайл. Шамил, шумо ози бахши сеюм мегузаред. Бахши дуюми мо Аҳмад бо Ҷовидон. Тайёред? Камакак даст хеле кунед. Як, ду, се, рафтем. Офарин, офарин. Аҳмад дар бахши дуюм мақоми аввалро гирифтанд. Бахши сеюми мо барои ҷои сеюм ва чорум Ҷовидон бо Шамил. Тайёрем? Як, ду, се, рафтем. Шамил мақоми сеюмро гирифт ва Ҷовидон мақоми чорумро. Мақоми якумро Алиҷон гирифт, мо гуфтем 50 сомонӣ, Алиҷон 50 сомонӣ. Мақоми дуюмро Аҳмад гирифт, 30 сомонӣ. Мақоми сеюм гуфтем 20 сомон, инама, ва мақоми чорум 10 сомонӣ. Шумо розие? Инама, 20 сомон. Се кас шумо ятаи фото, фаҳмидед? Тоҷикистон, челленҷои нава аз даст надиҳед.